салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз соҳсавдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. салом тамошобинони канали Тоқи ТВ. наушникҳоро дар гӯш монед барномаро сар мекунем. айхези авлод сир кардани шахр як-ду рӯзи охир дар дуруни YouTube дар ҳама каналҳо чақчақаш сар шуд. Якум видеое ки оиди шахр биромад и дар канали Хезе Lonely буд. ай ҳами рӯз иборатан ты айхезе ронда пашол вон шавид. салом дӯстон, бо гуфтаҳои Lonely вес экзед розиай ва поддержка мекунам. дар Instagram Landmaster дар историяш ответ дар шахр гуфта видео монд, лек у видеои Landmaster неву ай Lonely буд. баъдан байни шахр Landmaster дар Instagram камтарак гапи чап шуд ва перепискаҳошон биромад. гӯшке гӯш ту я бор дига бо муш биданта да казат кади мақсад ялга ки байни мау тишдаге у байни мау ту буд мақсад мауҷа да бо даже да сторис ҳамуҷа любоит бидроем бихонемуна ма гуфтагим ки акаи азизама ҳурмат мекардим ҳурмат мекунем мегум мақсад ҳамора бироварда баъд як ҷода ман хеле по приколу ма просто барои шухи байни худмона хеле ҳақорат кардагим хандидагим ҳамура ту повуди офта хта ширин кардани ту мирғи тура мушита ама хиткат просто намедонӣ дига чӣ кор кунӣ. давай панот бахт доштаге шогирди фалони. дар видеои бировардагии Lonely бениҳоят зиёд комментария шуд ки дар адреси ҳар ду тараф ҳар хел суханҳо буд ай тарафи мухлисои реп. обычна ҳамихелай ҳар боре ки дар реп ягон новости нав мешава, комментария менавистагиҳо ба чанд қисм ҷудо мешаванд ва ҳар тараф ҳар чӣ гуфтан мегиранд. оиди ҳақоратҳои комментария менавистагиҳо дар Инстаграми 221 су акай доди худо совети хуб дод. ба ҳамаи мухлисои реп як чиро огоҳ карданем ки ҳозир чӣ гапе байни бачакҳои хезе рафтесай и байни ваё рафтесай илтимос ягон хел қуш нашин ягон тат ягон каса ай тарафи ягон касаш ақорат накунен барое ки любой муноқиша определёне время дора ва ӯ баҳс мешава ва бо байнишон ягон поводе мешава ки метавона ё сулҳ шава ё вообще просто биган хай чизе буд гузашт. барои ҳаму мухлисои реп хитона русиё накунен байнда надроин моин бачако аму чизе ки дар дилшон астай меган бо ором мешава. барои аму илтимос мухлисо и чизда судя нашем барое ки хито медонем ки судё кадом мақомдан ва ҳама вақт як тараф ҳалюбому ягон гап мешнаванд. барои аму судягӣ накунен. ай ҳамаи мухлисои реп эҳтиромона хоҳиш мекунем ки и чизе ки шидестай и чиста барои шумо як опытай бинен ва ҳамин чизоро хулоса бирорен. тамом. дар канали Хезе Королеон видео биромад дар бисёр саволҳо ҷавоб дод ва оиди шахр ягон суҳбат набуд. агар комментарияҳои видеоро бихонем қариб ки ҳама навистае ки оиди шахр гап занд. обычна ҳамихелай барои мухлис мавзӯе интересна ки ягон каса ягон чӣ бига. ба мисоли видеои Сунат Шарипов ки дар каналаш биромад. эмазда дагинестам ҳаму миненитаму ҳаму гапе ки дама дори. дар ин мавзӯрам каме пас суҳбат мекунем. баъди видеои Lonely фикр мекунем бисёран одамое ки аз шахр ответ жда доранд ки барои чӣ и хел шуд. то андозае ба ҳама маълумай канали Хезе 2020 канали обшияй ва оё шахр дар ҳамунҷо ответ метия ё ин ки дар канали шахсии худаш ҳозирашда номаълум. дар Instagram шахр трек бо номи модар реклама кард ки дар уҷа баъзе суханҳош ба монанди ответ бигем ҳам хато намекунем. дар кор набуд видео суҳбат дар кор набуд уқа тӯҳмат ма тавба гуфта кандумай бари пешавии худум дар кор набуд неки раҳмат ма расидам ба қадрат оча мебахшӣ бачат касе ки набошад ту да баршӣ ту ҳам ҳар шаб датаи капе ядрои ту сабаби мақсади навшӣ би бозор мада надод пула ба қобчашне ки я фарзанда оваз ба назди очаш би бозор мара гуфт охан нарандагӣ хато кард мара буд пеши ҷуром турай маҷедо кард май ҳамаш минатдорум чизе ки шидум мешавад да ҳамаш ма худам гунаҳкорум бале золи тоқа пеши пои ту да келинта мефаҳмам ки мегардад хубране ту меарзи дали гӯтари дай намазеботари модари азиз модари ширинтар фаришта одам болотари дай ҳаёто қанет ту қатини дай ҳаёто қанет ту қатини
баъди дидани як историяи Карлеон ҳайрон шудем ва ба ҳеҷ чиз бовар накардем. Карлеон видеои Шабнама монда раҳмати калон навистай. баъде ки видеоро даромада дидем, Шабнами Сурайё треки Карлеон қати видео карда дар саҳифаи аслии худаш мондай. айдоми модоми ҳуметова гарини хушруметова бо вақте бигудиша метова илета счастливи билетова неки мекина буи парфюм мазам мета ҳар ҳарфиу дисертай да лабиу вақте лабиу мегата лавиу ганда балои банкда балои гули алои рада амрои майрана мебароим да болои аброим герои героиня герои героиня герои героиня вақт дори чорта чақчақ кунем гап дори ҳиҷа гапзан дорем бардори. дар ҳақиқат дар соли 2020 Карлеон пешравиҳои хуб кард ва якчанд клипҳое кард ки аз бисёри клипҳо фарқ мекард. чӣ хеле ки худи Карлеон мега нияти қатъи Сиван дар якҷоягӣ як трек ба клипаш пешниҳоди мухлисо карданиянд, чунки Сиван ҳам дар ин сол бениҳоят хуб баромад кард. мухлисо мепурсанд гуфтестам дар комментариё бисёр мепурсанд. қатъи Сиван план дастай барое ки вай сухан кардагие ки ман ҳамин худ музикантам шумо музикантем мехоҳам ҳамин якҷо кор кунем якдигарро опыт бигирем. Сунат Шарипов дар каналаш видео кард ва маълума ки то чӣ андоза ба қаҳри ғазаб омадага Айбатли Шон ва Райдер. Дар навори охиронаш Сунат Шарипов ҳам дар Райдер ва ҳам дар Шон МС муроҷиат кард. вай Райдер барои видеои кардагиш талаб кард ки публично бахшиш пурсад. Алик автори канали ин душанбе дар инстаграми худ як историямон ки супоридани батл ва хабари дуюм маротиба гузарондани батлро дод. Салом алейкум бародаро, ҳама навишмеса ки батли Шон қати Райдер кай меба бародаро, ман батла уже дар Сунат Шарипов супоридум ва бародаро интизор шавем батли реванша Шона қати Райдер мақдум мегзаронум, мақдум яъне ки спонсори шон мекунем, интизор шавем. Яъне батл байни Шон МС ва Райдер як бори дигар мешавад, яъне ки реванш. ё будан якчанд мавзӯъҳое ки беҳад гарм будани як-ду рӯзи охир. Лайк мондану подписатсия кардана фаромӯш накунем бародаро. Хайр дӯстон, худованд нигаҳбони ҳар яктаи шумо. То барномаи оянда. салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедчаи пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Дастафка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад.